ашурали Эргашев ва ҳамкоронаш омадани шогирдонро интизоранд. кори худро ҳар субҳ бо ин шева дар мактаби миёнаи рақами 68 ноҳияи Восеъ оғоз мекунад. пеш аз кор дар мактаб рӯзноманигори радиои Хатлон буд. ду гузориш дар бораи баробар ҳуқуқи кӯдакон ӯро ба мактаб кашид. ҳоло бо фарзандони лӯлитаборон дарс мегӯяд. рости манам дар берун медидам ки инҳо ба чӣ корҳо машғул мегуфтанд наход ки ва вақте меомадам медидам инҷо дар воқеъ дарс мехонанд, дар воқеъ фаъолияти муассиса хуб аст. тасмим гирифтам ки идома диҳам анамон корҳоеро ки дар гузашта омӯзгорон карданд ва ман низ анамин ҷоро пеш барам. ашурали Эргашев дили кӯдакону волидайни ин қавмро ба даст овардааст. қавме ки озору табъиз мебинанду аксар вақт таҳқир мешаванд. агар рӯзе ба дарс наояд шогирдонаш ӯро мекобанд, чун дар симояш як ҳомиро мебинанд. ҳамин ҷашнҳои бисёр мегузарондем дар мактабо, дарсҳо кушод мегузарондем, бисёр дастгиримон мекард. чанд ҷашнҳода рафтем иштирок кардем. ҷо ҳам гирифтем? ҷо гирифтем, ду се ҷо гирифтагӣ ҳастем. волидайни хонандагони ин мактаб ҳам шоданд ки бачаҳояшон дониши хуб мегиранд. 10 фарзанди Раҳмоналӣ Халосов дар ин мактаб таҳсил мекунад. ӯ мегӯяд омӯзгор Эргашев бо омаданаш тамоми шароитро барои фарзандони лӯлитаборон муҳайё кард. бовар ки ҳамин инсон ин ҳамин дурун ҳама чизое ки ҳамин чиё ҳастанд ҳамин баробари ҳамин одам шид. ҳамин дурунда чизи ҳамин айкунагӣ овардан, коғазоро овардан, расморо овардан. ин одам ҳамин хеле одамае ки худша боло намегирад, калон намегирад. бо ина хондан абгӯ шеъра бигӯ, ҳоли навбатаи ма синфи нолавояй, ҳоли ҷуғдан 100 та ҳаму шеър мехонам. пештар синфи 4 мехондам, мебуроман мерафтан. ҳоли синфи 4хона бибин. мудири мактаб мегӯяд ҷаҳонбинии хабарнигории Эргашев кӯмак кардааст ки лӯлитаборонро ҳарчи бештар ба мактабу таҳсил дилгарм кунад. Эргашев Ашуралӣ аслан ки ҷаҳонбиниш басе аз журналист ки ҳаст, аз дигар ҷоҳо бар худаш ҷиҳатое ки манфии мусбат ба ҳамаи хонандагон дорад, ҳамеро шавқовар нисбат ба худаш ҷалбкунанда буд. ашурали Эргашев 23 сол кор ба ҳайси хабарнигор дар радио кор кардааст. 4 сол аст рӯзи худро дар ин мактаб бо шогирдон мегузаронад. 2 рӯз дар радио ҳам кор мекунад. дар Восеъ ин ягона мактаб аст ки дар он танҳо лӯлитаборон дарс мехонанд. 2 деҳаи дигари Восеъ ки лӯлитаборон ба сар мебаранд, мактаби алоҳида барои онҳо нест. мақомот мегӯянд бачаҳои лӯлитаборон бо мардуми таҳҷоӣ якҷо мехонанд. моҳимаи кумитаи маҳви таъвизи созмони милал аз он изҳори таассуф кард ҳукумати Тоҷикистон барномаи хосе барои беҳтар кардани аҳволи лӯлитаборон ва аз байн бурдани барномсозии онҳо надорад.